15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ бо корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ва боздид аз ҷараёни барқарорсозии хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон ба шаҳри Кӯлоб ташриф оварданд. Сарвари давлат бо нишони эҳтирому қадршиносӣ ба гузаштагон нахуст оромгоҳи олим ва мутафаккири Машриқзамин Мир Сайид Алии Ҳамадониро зиёрат намуда бо қироати оятҳо аз Қуръони маҷид баҳри суботу оромии Тоҷикистони соҳиб истиқлол, осудагии мардуми кишвар ва пешрафту шукуфоии ватан дуову фотиҳаи нек карданд. 15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон дар шаҳри Кӯлоб аз мавзеъҳои бар асари сел зарардида боздид намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомали Рахмон нахуст аз роҳи автомобилгарди зарардидаи назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 боздид ба амал оварда бо корҳои бартарафсозии офати табиӣ дар канали Девонасой шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки оби каналҳои Шураксой бо дарозии 6251 метр, Девонасой бо дарозии 6700 метр ва Тебалай бо дарозии 18700 метр аз ҳудуди ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳин, Муъминобод ва қисми болоии шаҳри Кӯлоб ҷорӣ гардида ба пуррагӣ аз дохили маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳр мегузарад. оби каналҳои зикр гардида ба дарёчаи Кӯлоб ворид шуда дар ноҳияи Восеъ бо дарёи Ёхсу якҷо мешавад. манбаи асосии оби каналҳои зикр шуда барф ва боронҳои мавсимии пуршиддати баҳорон мебошад. ёдовар мешавем ки 11 майи соли равон бинобар боридани зиёди борону жола сел ба вуҷуд омад ва дар натиҷаи офати табиӣ дар кӯча, маҳалла ва деҳоти шаҳр ҳамагӣ ба 145 хона, аз ин шумора 43 хона пурра, 102 хона қисман ва 606 иншооти ёрирасон хисороти ҷиддӣ расид. инчунин 10 адад пул, 4 адад муассисаи таълимӣ ва то мактабӣ, 6 километр роҳҳои автомобилгарди кӯчаву маҳаллаҳо, хатҳои интиқоли барқ, 7 зеристгоҳи барқӣ, зиёда аз 13 километр хатҳои обёрии каналҳо, 5 агрегати барқӣ, 128 садяк замини кишти зироат, 128 сарҳайвони калону майдаи шохдор зарар дид. маблағи умумии хисороти расида 45,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. то ба имруз бо ҷалби техникаҳои зарурӣ дар маҳаллаҳои хати роҳ, Даминзода ва маҳаллаи Нонбои Поён ки аз офатҳои табиӣ бештар зарар дида буд, корҳои барқарорсозӣ, тоза кардани селобаҳо ва дар умум ба миқдори 5000 метри мукааб гилу селобаҳо бароварда шуд. дар маҳаллаи Фирдавсӣ як адад қубур бо дарозии 14 метр барқарор шуда, дар 182 километрии роҳи Душанбе Кӯлоб корҳои сохтмонӣ идома дорад. айни ҳол дар маҳалли якҷояшавии каналҳои Девонасой ва Шураксой бо дарозии 1350 метр корҳои заминӣ, оҳану бетонӣ ва барқарорсозии иншооти паскунандаи суръати об ҷараён дорад. дар ҳамин ҷо президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон оид ба рафти корҳои сохтмонӣ ба коргарон дастуру ҳидоятҳо доданд. 15 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон бо ҷараёни корҳои барқарорсозии хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон воқеъ дар маҳаллаи Даминзодаи шаҳри Кӯлоб боздид ба амал оварданд. мавриди зикр аст ки дар натиҷаи боришоти зиёд ва омадани сел рӯзи 11 майи соли ҷорӣ дар шаҳри Кӯлоб 3 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, 43 хона пурра ва 102 хона қисман, 606 иншооти ёрирасон, 4 мактаб ва муассисаҳои томактабӣ, 6 километр роҳ, 10 пул, қариб 25 километр хатҳои интиқоли барқ, 65 пояи оҳану бетонӣ, 7 трансформатор, 13,5 километр иншооти соҳилмустаҳкамкунӣ, 500 метр қубурҳои обгузар ва дигар иншооту таҷҳизоти инфрасохтори истеҳсоливу иҷтимоӣ ва коммуналӣ зарар дид. тибқи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомали Рахмон бунёди хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон аз ҷониби ташкилоту муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳрӣ идома дошта, то ба имрӯз 7 хона сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомали Рахмон ба сардорони 2 оилаи зарардида Назаров Исмоил ва Азиз ва Малика калиди хонаҳои истиқоматии навбунёдро ки аз тарафи Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сатҳу сифати баланд ва тамоми шароити зарурӣ сохта шудааст, тӯҳфа намуданд.
биноҳои истиқоматӣ дар майдони 104 метри мураббаъ ҷойгир буда аз 3 ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, ҳаммом ва пешдолон иборат мебошад. сокинон аз кӯмакҳои пайваста ва ғамхориҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон изҳори қаноатмандӣ намуданд. президенти мамлакат таъкид доштанд ки оилаҳои зарардида дар кӯтоҳтарин муҳлат бо тамоми шароиту имкониятҳои зист таъмин мекарданд. корҳои бартарафсозии оқибати офати табиӣ ва корҳои сохтмонии дигар хонаҳои истиқоматии шаҳрвандони аз офати табиӣ хароб гардида идома дорад. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомали Рахмон то ба имрӯз ба 1725 хоҷагии зарардида кӯмаки яквақтаинаи маводҳои хӯрока аз қабили орд, равған, шакар, биринҷ, пиёз, картошка ва дигар маводи рӯзғор расонида шуда барои барқарорсозии хонаҳои зарардидаашон ҳамчунин дигар намуди масолеҳи сохтмонӣ ба монанди семент, арматура ва тахта дастрас карда шудааст.